дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба вилояти хатлон дар деҳаи сари пули ноҳияи ховалинг бинои нави мактаб ба истифода дода шуд. иншооти соҳаи маориф дар доираи таваҷҷӯҳи доимии роҳбари давлат ҷиҳати беҳтар намудани имкониятҳо барои таълиму тарбияи насли наврас бунёд гардида дорои шароити муосир барои омӯзиш мебошад. то ин вақт дар деҳаи сари пули ҷамоати деҳоти шугнови ноҳияи ховалинг умуман мактаб набуд ва ин аввалин бинои муассисаи таълимӣ аст ки дар он наврасон то синфи 4 ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. қаблан фарзандони сокинони ин деҳаи дурдасти мамлакат роҳи дарозро тай намуда ба дигар деҳа барои таҳсил мерафтанд. мо сокинони ҳамин деҳаи сари пули ҷамоати шугнови ноҳияи ховалинг мо миннатдории худна ба ҷаноби олӣ мерасонем ки солҳои сол дар ми ватани мо мактаб набуд. тенҷӣ ҳаст, оромӣ ҳаст дар ми мамлакати мо мактабу пешравиму настарак ҳаракат мекунем ки фарзандонро бихунем мақсад дар халқи худмо бо хизмат чуна бирасонанд ояндаи тоҷикистон. мо омӯзгорон хурсанд аз яке дар ин деҳаи дурдаст бинои нави таълимӣ ба истифода доштааст ки хонандагон роҳи дарозро дигар тай намекунанд ва дар ин ҷо таҳсили худро идома медиҳанд. кӯшиш менамоем ки хонандагонро бештар дар рӯҳияи ватандӯстию хештансиносӣ тарбия намоем. бинои муассисаи таълимӣ дар деҳаи сари пули ҷамоати деҳоти шугнови ноҳияи ховалинг ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи дастгирии сиёсати бунёдкоронаи роҳбари давлат аз ҷониби намояндагони бахши хусусӣ сохта шудааст. дар синфхонаҳо барои омӯзиш мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст. ин раванд фараҳмандии сокинони деҳа, омӯзгорон ва наврасонро афзун намуд. бо истифода аз ҳамин шароит дар яке аз дурдасттарин деҳаи вилояти хатлон таълимгирандагон дар рӯҳияи худшиносӣ ва донистани донишҳои муосир ба камол расонида мешаванд. мо омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 22 миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мерасонем ки баҳри мо хонандагон устодон ғамхорӣ карданд чунин муассисаи таҳсилоти замонавӣ ба истифода доданд. дар ин деҳоти дурдасти ноҳияи ховалинг як муассисаи наву замонавӣ сохта ба истифода доданд ки мо аз он шод ва хурсанд ҳастем. ҳамзамон дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ховалинг бинои ҷамоати деҳоти шугнов ба истифода дода шуд. минбаъд кормандон метавонанд бо истифода аз шароити замонавӣ ба сокинони ҷамоати шугнов дар сатҳи баланд хизматрасонӣ кунанд. бинои ҷамоати деҳоти шугнов аз толори барҳаво ва ҳуҷраҳои мусоиди корӣ иборат мебошад. ба истифода додани бинои нави ҷамоат дар доираи иҷрои нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифт. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти шугнов 14 деҳа мавҷуд буда аҳоли он асосан ба соҳаи боғдорӣ буд, чорводорӣ ва дар корхонаҳои саноатии хурду калон кору фаъолият доранд. соҳиби бинои нави идораи маъмурии ҷамоат шудем ки ин бино аз 2 қабат иборат буда дорои 7 утоқи корӣ ва маҷлисгоҳ барои гузарондани маҷлисҳо сохта ба истифода дода шудааст. шикри ваҳдата мекунем ва салоҳро мекунем ки дар оду ҳавои озоду озода мо зиндагӣ мекунем. ҷамоати шугнов аз дурдасттарин деҳоти ноҳияи ховалинг ба ҳисоб меравад ва бинои нави он аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесту одина дар муддати кӯтоҳ навсозӣ шудааст. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саҳмгузории соҳибкорон ва таҳкими созандагиҳоро ба иҷрои намунавии дастуру супоришҳои роҳбари давлат марбут дониста инро беҳтарин имконият барои бархурдор шудани кормандон аз шароити замонавӣ барои фаъолият маънӣ дод карданд. оянда низ дар заминаи дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорон корҳои созандагӣ равнақ дода мешавад. дар асоси ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи омӯдагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи корхонаи авесту одина бинои ҷамоати деҳоти шугнов аз нав созӣ карда шуд. ҳамчунин дар бино тамоми шароитҳои корӣ барои кормандон фароҳам оварда шуд. мо соҳибкорони ҷавон ҳамеша аз дастгири пешвои муаззами миллат бисёру беадад хушҳолем ки мо ҷавононро дастгирӣ менамояд ва кӯшиш мекунем ки дар
корҳои ободии ватанмон саҳмгузор бошем. дар ҷамоати ҳуҷҷати шугнов ду иншооти нав бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шуд, ки яке аз онҳо бинои нави ҷамоат мебошад, ки аз ду ошиёна иборат мебошад, аз 7 уҷраи кориву маҷлисгоҳ иборат мебошад. ҳамаи ин дастовардҳои истиқлолият мебошад, ки боиси пешрафти зиндагии мардум гардидааст. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дастгириҳои доимии роҳбари давлат имрӯз дар дурдастарин деҳоти мамлакат равнақи созандагиҳо таъмин ва тадриҷан барои зиндагии пурсаодати мардум имконияти беҳтар фароҳам оварда мешавад. шугнов яке аз дурдастарин деҳоти вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва дастгириҳои доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳкими созандагиҳо ба рушди бахшҳои гуногун ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии мардум мусоидат кард. бунёду ба истифода додани биноҳои нави таълимӣ, иншооти соҳаи тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, навсозии пулу роҳҳои мошингузар, мавриди истифода қарор гирифтани иншооти гуногуни хизматрасонӣ ба зебогии дучанди он мусоидат карда, ба ҳамин восита ҷиҳати рушди минбаъдаи он заминагузорӣ карда шудааст. мавзеъҳои зебои табиӣ ва оби барфу чашма аз беҳтарин имконият дониста мешавад барои равнақ додани соҳаи сайёҳӣ. бо назардошти ҳамин, имрӯз дар доираи тадбирҳо ҳадаф ба он равона карда шудааст, ки тавассути бунёду ба истифода додани иншооти гуногуни инфраструктурӣ шароит барои ҷалби сайёҳон ба талабот мутобиқ гардонида шавад ва дар ҳамин замина рушди ин бахши сердаромад дар шароити кӯҳистон таъмин карда шавад. дар маҷмӯъ дар ҷамоати деҳоти шугнови ноҳияи ховалинг бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду ба истифода додани тадриҷан 40 иншооти нав ба нақша гирифта шудааст. имрӯз дар заминаи дастгириҳои доимии роҳбари давлат ҳадаф ба иҷрои намунавии нақшачорабиниҳо, таҳкими созандагиҳо ва ба талаботи замон мутобиқ гардонидани имкониятҳо барои зиндагии пурсаодати мардум равона карда шудааст. наврусиҳои азизулло, баҳодури Қурбон, Фаррухи Хайрулло, Шугнов, Ховалинг.